хонумон ва ҷанобон, ин барнома аз ду қисм иборат аст. ҳатман якум қисма тамошо кунед дар каналай баъд иша. агар ки якум қисма шумо тамошо кардагӣ набошен, гарантия метавонам ки намефаҳмед ки барнома дар бораи чи аст. ҳатман якум қисма тамошо кунед бадира. акнун дар инҷа як саволи хеле ҳам логични аз тарафи шумо ба миён меояд ки чизе ки официала нест, мувофиқи қонун нест, пас чӣ гуна ӯ кор мекунанд, чӣ гуна кори худшон мебаранд ва чӣ гуна ӯ метавонад ки ҳоло худ гуфтӣ ки масаб по закону нест, и регистрирован шудагӣ нест, официали нест, чӣ хел метавонанд ки бо ӯ Министерствои оборони Россия масаб контракт имзо кунанд ва ӯ ба ҷанг бирояд. Барои он хотире ки шумо медонед ки дар бисёр кишварҳо не то что қонун, сухани шахси якуми кишвар худаш қонун ҳисоб мешавад. И то есть ки ин набояд хел бошад, яъне ки қонун ай. Мисол чизе ки дар қонун навистагӣ ай, ҳатто худи президент ҳақ надорад ки ӯра нарушад кунад. Лекин дар чунин кишварҳо президент чизе ки гуфт, сухани ӯ мегӯянд ки сухани президент қонунаи мақсад ҳам хел меравад. Яъне ки и вуҷуд дора ва кор кардааст ва бо контракт имзо мекунад ва дигар чӣ кор мекунад барои он хотире ки президент ира мехоҳад. Всё. Ва албатта ки и ба фоидаи худи президент ай, ба фоидаи худи ҳамон кишвар ай. Барои чӣ? Барое ки ҳам тухм хӯрдан ай, ҳам мар хӯрдан, яъне ки официали нест ай. Мо истифода мебарем ша. Случай чего агар ягон гап кишид, мо мегим мо нест ай, тавк. Ёки мегирем вообще гунаҳгорш мекунем, статьяш мезанем, маҳкамаш мекунем. И хе корам карда метавонам, прикинь. Но як армияи калона это не просто такай статья задану вообще маҳкам кардана дигар корш. Барое ки шумо шоҳиди ин кор буден. Чӣ кор шиду, чӣ хел Путин тахакав шид аз ин кор. Ки ягон кас ҳатто раҳша гирифта натонист. Агар ки метонистак мақсад ӯ қадар чандсад километр ҳаракат намекардан. Агар ки мисол Россия ягон кор карда метонист, ҳамин нуршон янима карданда ҷошта ус мекард руша мегардоншон. И фактае ки ҳеҷ кор кардан натонист. Вақте ки Вагнер ба тарафи Москва равона шид, и мо дидем ки чӣ қадар Россия вақте ки ҳуҷум дар дохили шава чӣ гуна метавона реагировать кунад. И хеле ҳам заифиша нишон дод. Ва чӣ хеле ки ҳоло дар боло гуфтем ки мақсад ягон кор шава ки баъд мегӯянд не мо ира намедонем. Мақсад ҳамин хел кор дар реалиям шидагӣ ай. Якум бор иштироки Вагнера дар Донбасс Украина мега. Баъдан иштирок кардагиян Вагнеро дар вақти ҷанги Сирия ва ҳатто ӯ иштирокчии конфликт бо армияи Амрико мешаванд ки бигем аз тарафи Россия ӯро пастава мекунанд мешавад. Регистрировать накардани ӯ официально чӣ гуна вигнай тамошо кунед ҳоло шумо ки Россия чӣ хел пастава мекунанд. Чӣ хел даст мекашанд ки не ай мо нест. Вагнерсо бо президент Асад ворид мешаванд ба як зонае ки таҳти назорати армияи Америка буд. Вақте ки американцо мебинанд ки мақсади армияи Россия ай, дархост мекунанд ба Россия мега не ай мо нест. То медонӣ петух биромадӣ. Баъдан хеле ҳам Вагнерсо дар интерес намешава Африка. Саёҳата дӯст медоштиянд. Яъне ки дар Африка диққати ӯро ҷалб мекунанд на танҳо ҷанг, балки политика. Бисёр аъзои худшона дар вазифаҳои политикӣ мемонанд ва ҳатто кандидатҳои худшона пешниҳод мекунанд ҳамчун президент, лекин наметавонанд шида. Чӣ хеле ки шумо дар ин видео диден, одамо дар ҷанг сумкор мекунанд. Мешавад дар ҷанг сумкор кардан, но на дар чунин ҷанг. Яъне ки дар ҷангварои ММА, дар бозингарои футбол ту метавонӣ дар бурди ӯ пул кор кунӣ. Агар ӯ гадат карда бутонӣ бурди ӯра. Ссилка барои регистратсия кардан дар сайт дар якум комментария закрепит кардагӣ ва ҳамчун дар ӯ комментария промокод астае ки ту ба ёрдами промокод метавонӣ бонус ба даст биёрӣ дар вақти якум пополненӣ карданат. Мисол баланста чӣ қадар маблағе ки сум мондӣ то 6500 рубла, ҳамон қадар дига бонус мегирӣ. Ҳар рӯз монда бозӣ мекунӣ, баъдан бурд кардӣ, ҳамаш айхтай. Ссилка ва промокод дар якум комментария маҳкамае. Яъне ки ҳамин хел дар бисёр ҷойҳо иштирок кардагиян то ҷанги Украинара, ҳамаеро гуфтанам фикр мекунам ки смисл надорад, шумо дар умум фаҳмиден. Мегзарем ба ҷанги худи Украина. Дарҳол ворид намешава дар ҷанги Украина Вагнер. Вақте ки оғоз мешава, Министерствои оборонаи Россия худаш кора пеш бурдан мегира, а Вагнеро бошанд кори худшона давом метавонанд дар Африка. Ва чӣ хеле ки баъзе одамо фикр мекунанд ки Россия ин хеле ӯ хеле худаш то ҳама кора карда метавонад ва чӣ хеле ки дар аввал баромадан гуфтанд ки дар 3 рӯз ҳамаро ҳал мекунанд, лекин вақт мерава мефаҳма Министерствои оборонаи Россия ки наметавонад, просто армияи Россия наметавонад худаш то қай кора карда ва ба кӯмак ҷеғ мезананд Пригожина ки заградсия карда иста буд дар Африка армияш. Че? Гӯша чапард айсар мона гапа намефаҳмид. Тез ки бугӯ ки мора мекишанд. Дар аввал ӯ ҷамъоварӣ мекунад
армияи Россияра аз куҷоида ки мисол кусок мондагӣ бошанд ҳамаша сарҷам мекунанд меоранд ва баъдан дар армияи худаш Вагнер набират мекунанд солдатора. яъне ки чӣ хел дар видеои пешина ма гуфтагӣ будам, якум гапе ки аллакай нишон медод ки Россия ҳолаш хеле ҳам безеб шудааст, оне буд ки видна буд ки азудаи кор намебаре. Азудаи кор набаромаданаш яъне ки даъват кардани сохторҳои беруна, ҳамчунин ба мисли Вагнеро, ҳамчунин ба мисли хуб Рамазан Кадиров естественно баъди ки аз ҳамаш ки бо нашид, яъне ки аз тамоми ҷойҳое ки армияи Россия ё ин ки армияи Вагнеро вуҷуд доштанд, дар куҷое ки буданд, ход количествои камшон буданд, ҳамаро ҷамъ карданд. баъде ки ҳамаи нашид бо хостанд призиват кунанд муҳоҷирора. баъде ки ин нашид хестанд то есть ки дар худи Россия мобилизатсия эълон карданд ки худи халқа, яъне ки я намуд ҷанг рафтааст ки мегӯ ба мисли соли 41-45 боша. И чиро нишон метаҳад? И онира нишон метаҳад ки азудаш набаромадиса. Лекин гап дар бораи ин нест. И видеои пешина гуфта будем аллакай. Яъне ки Пригожин худша нишон метаҳад хеле ҳам хуб вақте ки ин ворид мешавад дар армия, кори Россия уже бо хубтар шидан мегирад. ва вақте ки Вагнер худша дар ҷанг хуб нишон метаҳад, оғоз мекунад барои ворид кардан ба армияи худаш маҳбусҳора. яъне ки дар вақте ки ӯ вербоват мекунад ба армияи худаш маҳбусҳора, яъне ки шомил карданда оғоз мекунад, ягон хел закон дар ӯ вақт дар Россия набуд дар қонунгузориш барои ин кори ӯ, яъне ки як кас бирава солдатор, то есть ки маҳбусҳора барои ҷанг аз маҳбас бигира ва ӯ озод мерава, ҳамин кора мекуна, эълон мекуна, мотиватсиони чизо мехона, мақсад Если совсем хреново, улыбайся. барои ҷалб кардан ва ваъдашон мекуна ки чӣ хеле мақсад сроки доран надоранд, баъди 6 моҳи фронт метавонанд ки озод шаванд. Бин, вот мотивация. Теперь внимание обрати. Вот совсем тяжело, улыбайся. دروغگو گفتن که در زرامت بود نگفتن که دم بدم بود اون تبگو مطرح یه هفته دیگه بگو اقلا ва албатта ки дар ӯ вақт ягон хел қонун набуд дар бораи оне ки мақсад чунин маҳбусҳора баъди 6 моҳ мақсад агар ки дар ҷанг иштирок кунанд ҷавобшон метаҳанд. Лекин мо медонем ки на танҳо записи ман рафтест, на танҳо закон решат мекунад, яъне ки сухани президент закон ай мақсад биё ҷанг ка президент мебахшад, всё тамом. Окей. ва чизе ки мо дар видеои пешина аллакайра қайд кардем, ин кор аз чӣ мешавад? Аз ночорӣ. Одам дар корае, армияда проблема дорӣ, яъне ки ҷангда проблема дорӣ, ман мерам маҳбусҳоро меорам, ҳамаша ҳал мекунам. Хел бира биёр, касеро меёр намеёрӣ, биёр ки ҳолат хеле бадае. Ин хел, яъне ки безебии ҳолата бисёр чизо нишон метаҳад ҳолати Россияро дар ин кор хеле ҳам безеб шиданша, хеле ҳам вунуждин шиданша, бисёр корҳо нишон метаҳад, лекин доказати калон дорад ки ҳолаташ хеле ҳам пастае, ки хеле ҳам безебае, ки ту маҷбур шавӣ ки маҳбусро ба ҷанг даъват кунӣ. Армияда одам нест, немира нишон метаҳӣ, тамом. Дига ягон чиз дига нишон наметаҳад. Любой одам беақл мефаҳмад. ва дар ҳаминҷа як чиз дигаш мехостам гап занам бо шумо ки як кор ки масалан халқи оддия чӣ хел обиднае, аз як тараф агар фикр кунӣ, бин ки масалан одама суд кардагианд, мисол мумкин 10 сол дагианша, 15 сол дагианд, 20 сол дагианша барои ягон гуноҳҳои хеле ҳам ҷиддӣ ва 6 моҳ пас вая мегиранд, мумкинае ки награждат кунанд, медал битанша ҳамчун қаҳрамон. яъне ки камтар пеш дар суд пасш задан, аз ҷамъият маҳрумш кардан ба муддати 20 сол ва вақте ки вунуждин мешаванд, даъватш мекунанд ва бо награждатш мекунанд. ман намегӯм ки одаморо мақсад баран маҳкам кунанд ё ин ки баран маҳкам кунанд дига ҳуй натаҳанд. ма мақсад против маҳбусҳо ҳам гап намезанам, просто отношени нисбати одама бин ки як вақт ҳеҷ каи, як вақт ноли мебаранд маҳкам мекунанд та 20 сол 30 сол, вақте ки мисол ба фоидаи худшон кор мешавад, меоранд даъват мекунанд та ӯ мебуранд награждени ҷанги чтобы шумо бифаҳмед, ин худш ягон чӣ надора. мисол награждат кардани солдатор аз тарафи Путин бинен, бечора даст надора, ба даст чапаш салом мекунад, як медалчаи қагда пеш намедонам аймедаe ё ки алюминий, мумкин вообще ягон оҳани сӯзонда боша, занг бизанад, да пеш кашол мекунанд, тамом, маладес, дастш нест.
ва гап мезанем дар ин тарафи дигараш ки чӣ хел Пригожин чӣ кори кардагӣ буд набуд, яъне ки дар аввал ма то ин вақта гуфтам ва бисёр одамо Пригожина аз ҳамин вақти ҷанг мешиносанд ва чӣ гуна Пригожин дар назди халқ чӣ қадар муаррифӣ кард ва любимчи ки халқ шид. Яъне ки Пригожин ба ғайр аз оне ки мисол аз тарафи армияи Россия ҷанг мекунад, мисол аз номи Путин ба тарафи ба фоидаи ӯ мисол ҷанг кард, лекин ӯ як хеле баромад мекард ки ҳамчун оппозитсия ворид дар Россия. Яъне ки чӣ хел дар бораи коррупсия гап мезад, дар бораи ноҳақӣ тамоми гапҳоеро мегуфт ки мега, яъне ки ҳамин хел позитсия дорад ки бояд оппозитсия буга. Худи Навалнийро ки чунин гапҳоро мегуфт бурдан маҳкамаш кардан. Ай одам баромад мекунад ҳамин гапҳоро мега ва албатта ки ин гапҳоро халқи мехоҳад буга ки гуфта наметавонад ва ин мехеза мега. Ном гирифта шахсҳои дар мақомҳои хеле ҳам баланда ном гирифта мега ки ҳар одам ғайрат намекунад ва ӯ наметавонад ягон кор карда нисбати барои чӣ ки и власт дора дар мобайн мондагия власт и дар кораишон ва ин корро сар мекунад и на танҳо дар вақти ҷанг, яъне ки ҳамин позитсияи оппозитсиониша и аз Петербург сар мекунад. соли 2019 Александр Беглов дар интихоботи губернатори шаҳр хеле ҳам хуб дастгирӣ мекунад Пригожин. Яъне ки барои государственни контрактора гирифтан Пригожин мехоҳад ки яъне ки яке аз шахс аъзоҳои власт хати масъад доду гирифт кунад ва ӯро дастгирӣ мекунад барои пости губернатор да ишғол кардан, лекин байна гапошон мегиреза ки ӯ соҳиби ин контракто намешавад. баъди мехеза против Беглов мезанад ва албатта ки дар инҷа на танҳо интереси худаш буд против ӯ задан ва интереси дигарорам мекунад. Чӣ хеле ки медонем и бизнесменай, яъне ки любой ҳолате ки тарафаш плюс боша ҳамун тараф мезанад. Ҳамчунин властам мисол вақте ки ду кишвара нигоҳ мекунӣ ки байни якдигариш додугирифт доранд, аъзогӣ доранд, ҷурагарӣ доранд, мисол ҳамчунин Беларусияву Россия, ё ин интересҳо ба хотири интересҳои фоидаваршонай. Агар ки фоида наёра мехеза бо ярӯз против мешавад. Каки Украина мисол дар вақти СССР шумо мисол биёрен ки ҳамаи давлатҳо як буданд, айрӯз бинен ки чӣ гап шид. Яъне ки ба хотири критиковать кардани аъзоҳои власт ин метавонад ки любимчи ки халқ шавад ва дигар чизое ки мақсад халқ мехоҳад власт намекунад. Пригожин ҳамун гапа мега. Зияти Шойгура мега ки булкоша ҷумонда кунша ҷумонда дар дигар ҷо мегарда ва мехеза эълон мекунад ки представителҳои власт, намояндаҳои властам бояд ки фарзандошон бираванд ҷанг кунанд. Чӣ ба ӯ намераванд? И гапҳоеро мега ки гапҳои халқе. Яъне ки дар рафтори ӯ мо чӣ мебинем? Агар ки аз ҷиҳати оппозитсия бигем ҳамчун оппозитсия рафтор кардаистай, лекин ле бо дар дуруни властай. Аз ҷиҳати бисёр рафтороша одамо муқоиса мекунанд бо рафтораи Владимир Жириновский ки чӣ хел жёстки, чӣ хел груби гап мезад, чӣ хел сахт гап мезад. Лекин ира мо метавонем ки версияи нав бигем. Мисол аз ҷиҳати оппозитсия Навалний гуфта намешавад барое ки дар дуруни властай, аз ҷиҳати дағал гапзаниш наметавонем Жириновский бигем барое ки Жириновский танҳо гап мезад, действият намекард. Ай действия мекунад. Яъне ки ира мо метавонем версияи нави два ваъдноми ҳам Жириновскиу ҳам Навалний бигем дар назди халқ. Яъне ки сахт гап мезана, позитсияи оппозитсионӣ дора. Гапи халқа мега. Ҳамун одами шидагие ки халқ ҳамин хел одам мехоҳад ки на танҳо гап занаву бояд действовать кунад. А вот что делать стране, что делать нашим детям, внукам, будущему России и как выиграть войну, если вдруг случайно, я просто предполагаю, окажется, что этот дедушка законченный мудак. тамошо карден оригиналша ва барои нафаҳмидан ма мехоҳам ки перевод кунам ки шумо бифаҳмед чӣ қадар Пригожин уже далши рафт. Яъне ки ҳама мега ки зидди ҳама гап мезана, зидди Путин гап намезана ва ҳамчунин ҳамун тарафдорош ҳам мисол бисёр мепурсанд ки ту тарафи кӣ, яъне ки зед патриотҳо, мисол ту тарафи зедҳои ё ин ки ин тараф ё ин ки тараф ё кадом тараф. Ва ҳоло гапе ки гуфтак шумо шунавиден ма перевод мекунам ва дар ин ҷое чӣ гуфтак? Оё Путин да зиддиш ҳичи нагуфта ё ин ки гуфт всё-таки? чӣ кор кунем дар чунин кишвар? Чӣ кор бояд кунанд фарзандои мо, набираҳои мо дар Россияи оянда? Ва чӣ хел ҷанга бурд кунанд? Агар ки таасудуф, ман хел мисол овардесам, таасудуф маълум шавад ки и Бобӣ як мудакай. Албатта ки и этот дедушка законченный мудак, ира и гапе ҳастай ки нисбати Путин мегуфтанд дедушка, мақсад ҳамонро дар назар доштанд. Ва албатта ки Пригожин баъдан аз ин гапи худаш
рад мекунад дигар хел тавом ки масад мо ро нагуфтам, лекин вопрос даиҷа ба миён меояд ки пас кира гуфтӣ давласт кадом дедушкае дига беғарзаи Путин ки 500 сола управлят кардааст кияе дига беғарзаи ӯ албатта ки и гапа Путин да гуфт но барое ки кораш масад далши бикаша далши корша бурда бутона бояд ки аз и гап атман завадса кунад барое ки Путин шахсе астае ки именно критиковать кардан масад метавонанд ки зердастоша критиковать кунанд но именно худша критиковать карданда дар Россия и хела ва хела ҳам опаснее мисол и давлатҳои Европаё ки масад дигар ҷое нест ки бихези рост бихези президента ягон гап бугӯи дестуиши президента ва тра ҳеҷ гап нашава ва Пригожин ҳам мефаҳмад ки и кор хела ҳам ҷиддие хатараш ва дигар стратегияе ки худша ба халқ наздик кардак и рафтори ӯ дар вақти ҷанг яъне ки чӣ хел нигоҳубин мекунад солдатоша чӣ хел мисол ба фронт мерава чӣ хел назди солдатое ки вафот кардагианд назди падар модари ӯ мерава масад чӣ хел суҳбат мекунад кореро ки дар армияи масад Россия дигаро намекунанд ва бисёр одамон медонанд ки дар худи ҷанг масад президент ё ин ки главаи Миноборона масад Шойгу ё иштирок намекунанд гарчанде ки агар ки нишон бутанд ки мисол рафтагиянд баъдан маълум мешавад ки ҳама сохтаи миллион километр аз ҷои ҳодиса дур масад як локация сохтагиянд сохтаву как будто ки дар дохили фронт будагиянд лекин бисёр одамо и кора хел мефаҳманд ки хай одамои основное набояд ки дохили ҷанг бираванд барое ки хатар дора чӣ ба Зеленский дар дуруни ҷангай чӣ ба худи Пригожин дар дуруни ҷангай ва ҳамин хел рафторои Пригожин ира ба халқ бо ҳам наздиктар кардан мегирад чӣ хеле ки шумо медонед даже дар вақти ҷанг Зеленский формаи официални шиму костюму галстук намепӯшад яъне ки дар дуруна ба мисли халқай футболкаву чизои совети ҷангӣ пӯшидагиай ҳамин хелам Пригожин хеле ҳам зур хай мисол Зеленскийро фаҳмида мешавад рафтори ӯро мумкине бигем ки психологически ход мекунад барои он хотире ки как никак санъаткор буд чӣ хел бо мардум ход кунад медонад лекин Пригожин ҳам хай метавонем бигем ки бизнесменае мисол аз ин хотир медонад ходи психологическиро бо мардум чӣ хел ход кунӣ лекин гап дар бораи он несте ки ин ходуро ӯ психологически специал намекунад барои диққати мардумо ба худшон ҷалб кардан ва ишқи мардумо ба худшон ҷалб кардан ё ин ки аз таҳти дилай чӣ хеле боша набоша гап дар онае ки мекунанд ту барои чӣ кардаистӣ бикун яъне ки гапҳоро ҳоло барои тарафдорӣ нагуфтем и просто анализи корай ва ҳамро ма фаҳмондаистам ки чӣ хел мардумо ба худаш наздик мекунад наздик кардагиай одаме ки шумо ози историяш тамошо кардем дар давоми видео аз аввал то ҳои наомадагин албатта ки медонен вес характеристикаи одама ва дигар стратегияи Пригожин онае ки и нисбати на танҳо солдатои худаш хуб рафтор мекунад ва суханҳои хуб мега балки зидди аз нигоҳи ӯ агар бигем аз зидди душман яъне ки зидди тоест гуфтаистам ки аз нигоҳи ӯ агар бигем зидди украинсо ягон вақт ӯ мақсад нацисто ё ин ки суханҳои безеб нисбати украинсо намега ва и нишон метад позитсияи ӯро ки и просто наёмнӣ чие ки кароши ҷанг барои ӯ ҳамчун як корае ки дар асоси ӯ бояд сум кор кунад ва бадбинии шахсӣ нисбати ягон одамое ки даже зидшон ҷанг кардаистай надора ва ҳамчунин критиковать кардани власт ӯро нишон медиҳад ки ягон хел ишқам нисбати власте ки дар ӯ кор кардаистай иш ҳам надора яъне ки и последствияҳои хеле ҳам калон дар баъдан дора ки ба зидди албатта ки ба зидди Россия агар хеле фикр кунем ки оё метавонад ки баъдан Украина мақсад ира вербовать кунад ё ин ки мақсад бигира наоборот ба фоидаи худаш қатишон кор кунад чунин ҳолат метавонад бошад дар оянда агар хеле фикр кунӣ ну и предположение мақсад но рафторош ҳамин хела нишон медиҳад ки нейтралнияе фарқ надораш ки кира мезанад қатӣ ки ҷангидестай ва короче политический чиз ё ин ки ягон баста будан дар ягон определённый власт
нишон намета. Ва мехостам як маълумоти хеле ҳам ҷолиби дигара бугум ки вақте ки дар интернет магазини мо ворид мешаванд, бисёр одамо удивид мешаванд ки барои чӣ баъзе борҳо мисол як моҳ пеш 3000 рубл меистод, як бора 1000 рубл шиданд. Барои чӣ хотир? Ира аксия меган ва аксия чӣ гуна пайдо мешавад бародор? Аксия дар магазин молҳое ҳастанд ки мисол обув мегирем, тамоми размерҳо ҳаст, падхадияши размерҳо и 41, 42, 43. Мисол размери 74 ҳеҷ кас намегира, мисол бигирам редка мегира. Лекин вақте ки бора мехари оптум дар коробка размерҳо падрияданд, уно мемонанд ва мо вора чикор мекунем? бале угадат кардем. Ҳатто агар ба зарари хидмонам боша, мо бояд ваёро фурӯшем, мемонем аксия 1000 рубл. Последнее время дар канали интернетии магазини мо хеле ҳам молҳо бисёр баромадагӣ ва агар ки случаи шумо дер тамошо карда бошед, даромадени молҳои аксионӣ нестай, мешаванд аксионӣ тез мешаванд ҳам хел молҳо ва без аксия ҳам молҳо на он қадар қиматанд. Шумо метавонед дар интернет магазин даромада мола интихоб кунед ва дар хиди ҳамун телеграм заказ кунед. Доставка то метро бесплатная, ба дигар ҷоҳо тариқи почта, Узбекистон, Тоҷикистон тариқи самолёт доставка карда мешавад. Ссилка дар якум комментария маҳкамаи. А чизи дигареш ки хеле ҳам аз ин кор власти Россия тарсид, и он то есть ки бидак рафтори ӯ ба тарафи Москва, но на танҳоӣ ва кори ӯ. Ира мисол меган ки як компанияи пеш аз интихоботи намояндаҳои власт мекунанд, бо мардум мулоқот мекунанд, корои худшона дар мардум нишон метаҳанд, аз тарафи хубии худшона нишон метаҳанд дар мардум, то ки ӯра баъдан интихоб кунанд дар ягон мақом. Коре ки Пригожин кард айнан ба мисли ҳамин кор буд. Яъне ки агар ки мо нигоҳ кунем чӣ хел ӯ обратно тарафи Россия гашт омад, тарафи Москва мехост рава, ҳар як ҷое ки ӯ рафтанд, зидди халқ ягон кор кардагӣ нестанд. Наоборот, бо халқ муомила карданд, муоширати хуб доштанд, ба мардум бо байцои Вагнер ва бо худшонам бо сардорошонам селфи кардагиан, сурат гирифтагиан, видео ҳастаг, гап задагиан ва ҳатто дар наздики худшонам даҷа гуфтагиан ки мо бо ягон корои давлатӣ дахолат намекунем. Ҳатто дар наздшон видео ҳастаг ки дар пешон як фарош раҳ руфтаистай масад. Дар пеш танка истодагӣ ӯ раҳ руфтаистай, кори хича кардаистай, ягон хел чиз нест. Мисли перед выборной кампания ор як нишон додагда хича и кори ҳастае ки власт аз ин кор хеле ҳам сахт нигарон мешавад. Барои чӣ ӯ ин кора кардаистай ва безебиш онае ки халқ гарчанде ки Россия ира пас назана, халқ нисбаташ фикри хуб дора. Власт аями метарса. Яъне ки шахсе ки зидди властае ва халқ тарафи ӯ хуб рафтор мекуна, и аллакай хеле ҳам масад любой власт, мисол мегирем, допустим, Навалнира. Барои чӣ власт Навални метарса? Ба ҳамун дараҷае ки бурдан маҳкамш кардан. Барои он хотире ки халқ тарафдор буданд. Агар халқ тарафдор набоша, любой хел оппозиция буроя любой хел гап зана, власта пох. Барои ки дар инҷа муҳим халқе, мнени халқе. Баъд аз ҳама як коре ки хеле ҳам дар назди халқ хиди Пригожина хуб нишон метаҳад ва власта бад нишон метаҳад, барои он хотире ки пеш аз равона шиданаш ба тарафи Москва, даже ҳама хвалид мекардан, таъриф мекардан Пригожина, ҳатто Соловьёвам дар интервюш ва хиди чишон рафта ӯро таъриф мекард ки ҷанговарои Вагнеро зуран, командирошона ҳурмат мекунанд, на барои он хотире ки командира, на барои рафторои хубшон, чизошон. А вақте ки ба Москва равона шуд, дарҳол хест дигар тараф зад ва хест противш гап зад. И уже намояндаи власт дар назди халқ ҳамчун нишон метаҳад ки ӯ действительно рост намеган. Любой вақт, любой се тов метан. Барои ки ту бояд мненита ту чӣ хел алиш мекунӣ, мненита нисбати одаме ки қадар вақт таърифш мекардӣ, яке бора мехезӣ алиш мекунӣ. Барои чӣ? Барои рафторуш. А барои кадом рафторуш? Барои рафторе ки правилна гуфт, ё ин ки правилна худ кард. Барои чӣ мо правилна худ кард мегӯем? Барои он хотире ки вақте ки ба тарафи Москва равона шуд, и ягон хел хатар барои халқ надошт. Ӯ мехост ки просто справедливоста чӣ кунад. Барои чӣ? Барои чӣ нисбати мо безеб рафтор мекунем? Гуфта буд ман мехоҳам ки справедливоста барқарор кунам. И власта минусай халқ дане. Ва аз ҳамада сухани сахти ӯ дар назди власт и ҳамин буд ки сабаби ҷанг, яъне ки гапе ки мо чанд видео пеш гуфтагӣ будем, ман даже дар эфирам гуфтагӣ будам ки сабаби ҷанг чизе ки официально Россия мега ӯ нест. Ва Пригожин мехеза, официально мехеза, мега ки сабаби ҷанг и
хатари НАТО ва хатари Украина ба Россия нест. Армияе ки аз тарафи Россия мехеза мега ки сабаб ин нест. Ин гапи моро тасдиқ мекунад. И албатта ки хеле ҳам сахт намефора власти Россияра. По сути агар хел бигем Пригожин як манбаи мешава ки дар асл чизе ҳаст ҳамура мега. Ҷанга спецоперация намегау, ҷанг мега. Сабаби ҷанга хатари дигар ҷавоб ба Россия намегау, имена интереси худи Россия мега. Чизе ки халқ мехоҳад ки действительно ростча бишнава. Мушкилиҳо дар майдони ҷанга мега ки албатта намеганира ва ҳатто солдатҳои оддира аз ин гуфтан маҳрум мекунанд, яъне ки ҳамчун воени тайна сири ҳарбӣ гуфта набояд бугӯй. А ин мехеза мега ҳамаша. чӣ қадар одам дар асл мурдагия, чӣ проблемаҳо доранд, чӣ мушкилиҳо доранд, чӣ короче дар назди власти Россия Пригожин ҳамчун одаме мешава ки ҳамчун як разведкаи аз тарафи душман ки сироеро ки бояд наганд, бояд ин сирора разведкаи аз тарафи душман бояд ошкор куна ба во бига ба фоидаи худчон ва ба зарари мисол Россия. Ҳамин корро мехеза худи Пригожин мекуна. Рост чизе ҳаст, ҳамин хел мега. Албатта ки ин рафтори ӯ дар назди мардуми Россия ба зарари Россия наметава, барое ки ӯ мехоҳанд ростша бифаҳманд. И ба зарари власти Россия, барое ки ӯ намехоҳанд ин кор ошкор шава. То ҳамин вақта Россия ҳеҷ вақт нагуфта ки мо маҷбур шидем, масалан солдати мо намераса, мо дигар намедонем чӣ кор кунем, рафта аз маҳбусо ҷанговар гирифтаистем. Намегуфтам ку ин гапа. Мо Украина дар 3 рӯз мегирем гуфтан. Ва албатта ки мега на танҳо Украина, балки худи НАТО ҳам намехост ки ба Россия ҳуҷум кунад. Як баҳона буд ва як баҳонае ки худи Путин ин кора кардагӣ нестай бо мега ва ин кора Герасимов бо Шойгу придумат кардагиян ва Путина фреб кардагиян, яъне ки Путин дар фреби ӯ дохил шидагияй. Но ҳамиҷаша уже мефаҳмӣ ки бо гапа то додистай, яъне ки Пригожин барои власти Россия як одами сложни шидаги, як одами қиин шидагие ки агар ки мо чӣ гапе ки дар бораи ин гуфтем аз аввал то охира, агар дар бораи ин ҳамчун шахсият ки чӣ гуна одамай, агар фикр накунӣ як одаме ки аз амин вақти ҷанг исша агар нигоҳ кунӣ чӣ хел кор кардагиай, албатта ки ин чунин одам барои халқ хеле ҳам одами дурустай, одами ростай. Ҳатто аз тарафи душманам агар нигоҳ кунад, душманам нисбати ин ӯ қадар рафтори бад намекунад. Лекин мо дар ҷа фикр мекунем он иша ки гарчанде ки причинаҳои ҷангам ҳама шахеста гуфтак, бо чӣ ба дар ҷа мега ки Путина фреб карданд. Мо дар боло гуфтем ки просто Путин ин як шахси власт астае ки всё равно гарчанде ки биган охирон бо ҳам дар сари мисол як кинои чӣ буд ку ноангуштар то ноангуштар омадана резка тараф рулават мекунанд ки опасни бадай агар ки конкретно хичак нагор кунанд. Но я отсылка ай мисол бисёр корода чӣ хелай бугум уже халқи оддӣ бояд бифаҳма ки вай просто наметавона ҳамин гапа гуфта. Аки қадарша гуфтум хитон бифаҳмен. Мақсади Пригожин ҳамин ки қадарша гуфтум хитон фаҳмен ва мумкин ки оне ки бига ки Герасимов қати Министерствои оборона Путина фреб кардагиян, иш мумкин мисли я сарказм бутова. Сарказм и чия? Мисол як одам мега ки ҳо ма гаренем, баъд хе мегӯша ҳа ти гарени. Мақсади сарказм мешавад. То есть ки матра гарени гуфта нестам, но гарени. Мақсади сарказм мешавад. Мумкин ки ира ҳамон хел гуфтагӣ боша ки ҳо Путина фреб кардагиян ва Путина фреб кардагиян. Фреб кардагиян ки бихеза бовар кунан гапи ӯро бихеза ҷанг кунан. Не албатта, но и прямои гуфтан наметавонад. Агар ки ай тараф фикр кунем, чӣ хеле ки дар боло мо гуфтем ки рафтори ҳамчун як кампанияи пеш аз интихоботияй. Яъне ки ин ҳамин хел схемае ҳастай барои хича дар назди халқ ҷалб кардан. Агар ҳамин хел фикр кунем, действительно ин як гениальни ходае ки ҳамчун шахматнияй ки ҳама ходош уже пешакӣ придумат кардагия ки чӣ кор мешава ва чӣ гап бугӯй дар охиро чӣ кор мешава ки халқ тра интихоб куна дар баъданаш чӣ гап мешава ҳоло мо дар пеш мебинем, но як пиарходае биге мешава барои он хотире ки ҳамаи корора нишон мета оне ки бозӣ кардан ҳамчун одами хуб дар назди халқ метавона боша аз чӣ хотир ки просто як обычни як бизнесмени калона ки фақат ба манфиати худаш ход мекуна ва дар ҳамин момент бояд ту фикр кунӣ ки чӣ дариҷа рух дод ки як ябора як бизнесмени ки мақсад як одамкаш, як туремчик
хест ин қадар вақт фикри халқ намекард, ин қадар вақт намехест бага ки коррупсия нобуд шавад Россия ва дигар корш ва хест дар ҳамин вақт гуфт, дар ҳамин вақт чӣ бе хала вақт нагуфт, дар ҳамин вақт гуфт. Сабаб ин личный неприязн қатъи Министерствои оборонаи Россия ки мо дар аввал гуфтем ки чӣ қадар мушкилот дошт ки мушкилотҳоро ӯ сохтагӣ буданд барои бизнеси ки дар бизнеси зарар дора ва барои бо бизнеша беҳтару хубтар карданда ида лозимае ки ин монеаҳоро айрааш дур кунад. Ин монеаҳоро айрааш дур карданда ин худаш самостоятельно наметавонад. Ира ба ёрии халқ бояд кунад ки халқ ира интихоб кунад. Барои халқ интихоб кардан бояд ки правилна ход кунӣ ки халқтара дӯст бидорад. Ира дар кадом вақт карда мешавад? Ҳамин вақт хеле ҳам вақти муносибе барои ин кор. Барое ки ин ҳамчун одами ҳарбие ки бигем армия дора уже айдурун медонад ки Россия дар чӣ положение, чӣ хел айни замон заифай. Любой хел кор карда любой хел ҷиқида мешавад. Яъне ки стратегия агар худаш придумад карда боша ҳамаира вообще гениальнее бигем мешавад, олияй. Агар ки ягон одам дошта боша ва ягон каси дига ки ҳамаира придумад кардагӣ бошанд, мақсади коро ё шахматни порядка қатъия, шахматни ходае ки мақсад зарани ти вақте ки ход мекунӣ медонӣ ки ҳозир як донама мегира баъд 18 донаша мегирам ана мехоҳи ход кардагия. Маркетологи гарени. Но аз ҷиҳати маркетологӣ буданаш понятно ки бизнесмен аёхи. Ва агар мезанем ака дар бораи оне ки ин қадар ход кард, ин қадар кор кард ва диққати мардума ба худаш ҷалб кард, лекин дар ҳамин ҷоя як хеле рафтор кард ки дар назари мардум Пригожин дар охир худаш ранги Россия шид. Яъне чӣ хел ранги Россия? Чӣ хеле ки дар аввал Россия гуфтагӣ буд ки ман дар муддати 3 рӯз Украинаро мегирам, ҳоло дар назди халқ, дар назди бисёриш Пригожин, яъне ки шахсе ки ишқи мардума дар худаш ҷалб кардагӣ буд, имрӯз аз власти Россия ягон фарқият намекунад. Барои чӣ? Чӣ хел хишаранги Россия кард ва причём дар инҷа гапи ки Россия гуфт ки ман дар 3 рӯз Украинаро мегирам. Коре ба субут расонда натонистагӣ, яъне ки Россия гуфт натонист карда. Ва Пригожин хест гуфт ки ман справедливост барқарор мекунам, накард. Айни мира гардонд. Яъне ки халқ вақте ки ин корро гуфт хест, халқ ҳама дастгирӣ кардан, ҳама қатиш буданд, ҳама ҳайҳуй ништияк. Но вақте ки абрад нагашт, уже мардум там рангам дигарош ба уже дар фикри мардум гап мешавад ки значит ин сохта буд, ин маслиҳати пешаки қатӣ буд, ин аюдаи кор намеброяд. Вот ин коре ки кард аз як тараф плюсиш иде, но баъдан коре ки кард ки гардон возврат обратно, ин уже дар назди халқ хеле ҳам безеб нишон мешуд. Албатта ки ҳамаш баъдан маълум мешавад ки действительно чӣ гап шид, барои чӣ хотири ҳамаи корро чунин шид, лекин мо метавонем ки предположение кунем логически ҳамроҳи шумо ҳам метавонед фикротон дар комментария бинависед. Фикр кунем яке аз вариантҳоеро ки барои чӣ Пригожин гашт. Дар видеои оянда бисёр вариантҳоро мегем, дар инҷа ман кӯтоҳ мехоҳам бигӯм. Агар ки шумо аҳамият дода бошем, Пригожин дар вақте ки хест рафт ба тарафи Москва равона шид, ӯ гуфт ки любой хоҳишманд метавонад ки биёя шомил шава, ворид шава, ҳатто аз армияи худи Россиям ба армияи ворид шава. Мо қабул мекунемшон. Лекин дастгирӣ фақат суханӣ буд аз тарафи халқ, физически набуд. Ва ӯ ин кора дид, фаҳмид. Яъне ки вақте ки ӯ ин кора кард, сар кард, нигоҳ кард ки агар ки аз халқ тараф шаванд, дар армияш аз ӯ армия бихеза ворид шава, мумкине ки далши мерафт. Лекин дид ки нахестанд, барои чӣ хотир ки ҳатто худи Путинам ҳозир наметавона буга ки тарафаш мақсад халқ, ну понятно ки тарафи ӯ халқ намехеза, но халқ просто халқ худаш хестанд, даже бинем ки дар чунин ҳолат ҳам мисол действительно яроқ нагирифта нахестанд, барои он хотире ки вақте ки власт соли дароз управлят мекунад, мисол ҳастай дар Россия молодежое ки аз тавлуд шиданаш фақат Путина дар сари власт дидагиянд. Дига одама хай Медведев ё ки вайш ё просто ради як хиднамоӣ буданд. Дар бораи ям кстати хеле ҳам интересни видео мешавад ки барои чӣ Медведев президент шид, чӣ ба ям хеле ҳам як маълумоти калоне бихоҳед наделина видео мекунем. Сабаби нахестанашон, сабаби обратно гаштани Вагнеро ҳамин буд ки халқ живой нахестан. А сабаби живой халқ нахест барои чия ки халқ вақте ки як одам мисол муддати дароз дар сари власт меиста, халқ метарсанд.
барои чӣ? Барое ки халқ ҳама рафтораи ӯро дидагиянд ки чӣ хел одаморо масалан бунтоват мекунанд, чӣ хел мешонанд, чӣ хел чӣ мекунанд ва ҳамин спецоператсия ки нисбати муҳоҷир рафтаестай последнее время ҳамин худаш халқи Россияро метарсонад. Халқи Россияро аз чӣ? Аз мақомотҳои қудратӣ, аз политсия, ки ҳамин политсия метавонад ки вообще дар чунин ҳолат зидди халқ бихезад. То есть ки чӣ хеле ки штурмоват кардан муҳоҷирро, ҳазор муҳоҷирро масалан штурмоват кардан, чӣ хел рафторо нисбатшон, халқ просто метарсад, наметавонад, мехоҳад, но наметавонад. Ва чунин рафторои бад нисбати худи халқи Россия дар вақтҳое ки оппозитсия мебаромад, мисол ҳолатҳои бунтоват кардани мисол Навалнида буданд, ки народи Россияро худшонам дар автозако бор кардаву дубинкашапак кардагӣ буданд, халқ ира дидагия медонад. Мегӯянд ку моргазида аз банди алла метарса. И кор психологически ҳамин хеле. Пригожин ин корро фаҳмид, ин корро дид, вазорат кард. Ва худша хеле ҳам дар положенияи ногувор қарор дод. Аз чӣ хотир ки ӯ дар назди Путин одами соз буд ки масалан нисбати любой кас любой гап мегуфт, нисбати Путин намегуфт. Путин ҳам нисбати ӯ ҳеҷ чора намедид. Хай гуфтаестай. Ва нисбати шахсое ки ӯ гап мезад, Путин худшам ма фикр мекунем ки ӯро нағз намебинад. Мисол Шойгурову дигарша. Лекин вақте ки хест омад тарафи Москва, уже Путин да нафорид. Дар положенияи безеб худшамон ба хотири оне ки уже ай главни одаме ки мақсад тарафдорш буд Путин аз поддержкаи ӯ монд ва аз боварии халқам ки вазорат кард. Халқам дигар наметавонад ки мақсад бовар кунад, бага ки мисол ма ира дастгирӣ кунем, и каратам агар ҳамин кора кард бар намегарда. Мисол боварии халқ уже 50/50 шид, даже 30/70 шид. Оё дар ин ҳолати ҳамаи корро метавонем бигем ки Вагнер тамом мақсад мурд, дигар нест, вообще нобуд шид, ҳама мақсад қаври худша худаш канд? Не. Барои он хотире ки памяти халқ ҳамчун памяти моҳияй, яъне чӣ хели аз байн дабо байнда ягон кор бори дигар мешава, дар бораи и фаромӯш мешава ҳамаи корҳое ки кардагӣ буданд. Ва Вагнерусо мисол дар дигар ҷоҳоз чӣ хеле ки мо медонем, мисол президенти Беларусия ӯро қабул кард ва дар ӯ ҷо бо коршо оғоз мекунад ва далши чӣ хел кор дар дигар серияш рух мета, и уже як реалности нав мешава, ки албатта ман ира медонам ки ишам на ба фоидаи Россия мешава. Барои он хотире ки чунин одама масалан дубора бовар кардан ба чунин одам Россия наметавонад просто дубора бовар кардару дубора ӯра власт дода. Но халқ метавонад дастгирӣ кунад дубора. Аз байн вақт бигзара ҳо. И ба мисли оне буд ки масалан дар бораи Навални ҳама гап мезад, ҳама чӣ мекард. Дар вақти ҷанг ӯро бурда маҳкам кардан, масалан ҳеҷ ка дига интересоват намекард ки Навални чӣ кор шид, чӣ гап шид. Вообще даже каналашам одамо бисёр тамошо намекунанд. Лекин то есть барои чӣ? Барои он хотире ки дар ҳамин вақт ҷанг шид. Ҳама интереси халқ дар ҷангай. Навалниро фаромӯш кардан, реални фаромӯш кардан ки чунин одам буд ки рафт маҳкам шид. Бардора фикр кардам дар комментария бинависен. Ҳатман барои видео тез баромадан лайк мондана фаромӯш накунед. Ман лайк шумо сумкор намекунам. Танҳо YouTube ҳамин хел дибилист ки вай дора ки бояд действия шавад. Действия шид хубтар боло мерава видео. Тамом. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.